Салом дӯстони азиз, хушомадед ба канали ман. Имрӯз мехостам як влогча оиди ҳамаи ҳамун кремҳо дар умум парфюмерияи худам ба шумо нишон диҳам. Дӯстони азиз, ман бештар корейский косметикаҳоро истифода мебарам, барои он ки онҳо тоза ҳастанд ва инчунин барои пӯсти рӯи ман ёрдам медиҳанд. Якум, мана инро ба ман аз Корея тӯҳфа кардагӣ ҳастанд, беҳад наз. Ман тонери инро истифода бурдам аллакай, ва кремҳояшро истифода бурдагӣ нестам. Ин тонер, ҷои тонер дар инҷо буд, истифода бурдем. Баъд аз тонер инро мекарданду ҷеҷу окят лойшн. ин баъд дута основа под макияж дорад, беҳад наз, тоза, ино оригинал. Ода намебарам, ҳоли пуран ино. ана ҳамин наз ман аз душанбе ҳамин набори ҳамин Innisfree-ро наёфтам. Нестанд, ҳамин чиз нестанд. Ман саҳарҳо ва вақте ки ба кор меравам ё меоям, аз саҳар вақте ки рӯямро мешӯям, пенка, баъд аз пенка ман инро мекунам. Дӯстони азиз, инам ҳам як намуди тонер аст, барои ки агар рӯи шумо қоқ бошад, шумо метавонед аз ҳамин гуна мицеллярное ё ин ки тонер истифода баред. Вай, дӯстони азиз, ман чихел ки гуфтам, рӯи ман сухой аст. Баъд аз ин тонер ман инро мекунам, беҳад наз. Баъди ин бошад, ин кремашро мекунам. Уже тамом шудааст, ман аз дигараш уже заказ кардам. Ана ин гуна патчиҳоро истифода мебарам. Ино ҳамаш бори Корея ҳастанд. Аз магазини Soft Cosmetics ё ин ки аз Тони Моли заказ мекунам. ин дуюм намуди патчи мана ин гуна, дӯстони азиз, беҳад нағз, беҳад сахт ба ман ёрдам медиҳанд. Ҳаминҳоро истифода мебарам. Ана баъд аз мехостам косметичкаи худамро барои шумо нишон диҳам. Хушсар мекунем. Ин гуна спрей аз Mary Kay истифода мебарам. Гуна спрей истифода мебарам. Ман дар инҷо бисёр намуди спрей дорам, дӯстони азиз. Мана ин аз Victoria's Secret бисёр дорам, лекин аз он сабабе ки дигарҳояшро истифода мебарам, барои ҳамин инҳоро истифода намекунам. Инҳо ҳамчун запас, ман фақат запас гирифта мемонам, дӯстони азиз. Вақте ки ягон чизам тамом мешад, нағз намебинам ки рафта харам. Мехоҳам фақат запас доштагӣ бошам. Ин намуди спрей, наметунам инҳоро накардам ягон бор. Ана баъд, дӯстони азиз, ман аз кадом духиҳо истифода мебарам. Мана ин духи Secret Bombshell. Дӯстони азиз, инам бӯяш беҳад нағз. Ман ҳамун духиҳое ки бӯи нозук мекунанд, ҳамунро бештар мехарам. Аз Mary Kay ин Wish, ана инро истифода мебарам. Пас меистанд. Мана ин истифода мебарам. Ана дӯстони азиз, рӯямро мана аз ҳамин гуна мицеллярная вода использовать мекунам, ё ин ки нежный мусс аз Nivea. Ана ин гуна муссам беҳад нағз аст барои рӯйҳое ки чувствительни бошанд ё ин ки сухой бошанд. Ана баъд боз ана ин гуна гел пенкаро истифода мебарам. Инам беҳад нағз аст, ёрии калон медиҳад барои рӯйҳои ман. Дар рӯи ман ягон камбудиҳои калон нест, барои ҳамин чизҳои простой оддӣ ман ба ёрдам медиҳанд. Дӯстони азиз, ман ягон бор косметолог ба рафтагӣ нестам, ягон бор рӯямро чистка литса кардагӣ нестам. Худаш табиатан рӯйҳоям тоза ҳастанд. Мана ин крем гел для умывания, инам наз. Ман фикр мекунам ки агарам як бор ду бор пеши косметолог равӣ, ва рӯи одам одат мекунад ҳамин чиз. Барои ҳамин ҳаракат кардан дар кор ки рӯйро
ҳар рӯз тоза хушрӯ нигоҳ кунӣ, бесеб намешавад. Мана ин боз пенкаи ман аз тони молли, дӯстони азиз. Ана ҳамин намуд беҳаднақ. Яктаи дигараш дар ванна, барои ҳамин хушам нест равам биёрам, шумо нишон диҳам. Ин ой, дӯстони азиз, боз якто духи ман шейк, номераш 138. Ана ҳамин бӯяш вообще наст, дӯстони азиз, вообще огонь. Ана тональни ман, дӯстони азиз, ана ҳамин тональниро истифода мебарам. Шумо боям тавсия медиҳам, бисёр нағз. Акнун мегузарем дигар SPF-и ман мана ин, дӯстони азиз, инам корейский, мана инам беҳад нағз. Хай баъзе вақт мешавад ман инҳоро намекунам, дӯстони азиз, баъзе вақт мешавад мекунам, ам хел настроениям ба нигоҳ кардан. Нивея, дӯстони азиз, як чиз мегӯям ки одамон пеш аз макияж кардан основа под макияж мекунанд, лекин ман ба шумо тавсия медиҳам, як секрет мекушам ки пеш аз макияж ягон намуди детский крем ё ин ки нивея кунед, беҳад нағз. Ана ин ароматҳо шаб анами свечоя мемонам, хоб мерам, бӯяш беҳад нағз, ором мекунад одамро. Ана дар қошҳоям бошад, дӯстони азиз, ман ягон бор қошҳои худамро краска кардагӣ нестам, намекунамам. қошҳои ман худаш сиёҳ ҳастанд, ғафс ҳастанд. Камтарак аз ҳамин қалам мекунам. Ин равғанӣ аст, жидкий, барои ҳамин ман ба маъқул, дӯстони азиз, камтарак аз ҳамин ороиш медиҳам. Ана баъд хайлайтери ман ана ҳамин, дӯстони азиз, беҳад нағз, нозук. Акнун духтароне ҳастанд ки мумкин ки дигарҳояшро истифода баранд, дигар намудаш вайҳо ба маъқул бошад, лекин ман ҳаминро ба шумо тавсия медиҳам. Ва дар охир фиксатор для бровей, дӯстони азиз, як бор кардам, қошҳоям сахт шуда монданд. Барои ҳамин как ягон меҳмонӣ равам ё ягон ҷо равам мекунам, а так не советую. Ана боз дигараш ин Golden Rose подводка, дӯстони азиз, инам беҳад нағз. Аз ҳамин мекунам, чашмони оҳумомандамро бо ҳамин мекашам. И всем советую, девчонки, духтарои азиз, аз ҳамин агар харидорӣ карданӣ бошед, ман шумо ана ҳамин совет медиҳам, аз ҳамин чизҳо харидорӣ кунед. Ман худам кардагӣ ҳастам ва медонам ки ёрдамаш хело калон аст.